барон ва Абдурозиқ дигар бо ҳам нестанд. Абдурозиқ баронро кидат кард. Абдурозиқ ба бародаронаш хиёнат кард. Абдурозиқ дигар ба Тоҷикистон наёд. барон зиқ нашав, оли баъд мефаҳмад. ин ва дигар сару садоҳо ду рӯзи охир муҳтавои фазои маҷозӣ махсусан сегменти тоҷикиро ташкил медиҳад. Абдурозиқ пас аз гирифтани раводити тиллоӣ чандест ки дар Дубай қарор дорад, ӯ ахиран тасмим гирифт кори муштарак бо баронро қатъ кунад ва ҳоло тибқи гуфтаи падараш дар Дубай қарор дорад. чун ҳоло мардум Абдурозиқро дар ҳамкорӣ кардан бо шайхони араб маҳкум мекунанд, мо тасмим гирифтем ки бо киҳо ҳамкорӣ ва равобити дӯстӣ доштани Абдурозиқро дар Дубай ва дигар мамолики дунё ҷамъоварӣ кунем. шайх Тариқ Алқосимӣ, Сайф Аҳмад Белҳаса, Бурак Азмедир, шайх Мансур бин Муҳаммад, Масъуд Алҳамад, Муҳаммад Салоҳ, Ҳабиб Нурмагомедов, Дана Вайт, Муҳаммад Ҳайбатӣ ва бисёр нафарони маъруфи дигар. шаби 17 ноябр барон бо нашри як навор эълон кард ки Абдурозиқ дигар бо ӯ нест ва ҳамкории онҳо ба анҷом расид. ҳарчанд чанд рӯз пеш барон бо нашри як навор ба ботил будани ин сарусадоҳо таъкид ва хост ки ҳамватанони худу Абдурозиқро ором кунад, репер аз аввали рӯзҳои ҳамкориашон бо Абдурозиқ ёдовар шуда тамоми пасиву баландиҳои фаъолияташонро дар 43 дақиқа ба мухлисонаш шарҳ дод.